Ассалому алейкум, дорогие друзья, леди и джентльмены. Ҳози шумо қарор доред дар канали Барои Кор. Якним гап ҳамае ки ҳар яктата мехоҳам ки ҳазор раҳмати хидмат барасонум барои комментариҳо, барои лайкҳо, барои як комментариҳо менависем ки ма кайф мекунам. Айрӯи комментариҳои шумо, лайкҳои шумо мада мотиватсия медиҳад. Бародаро, имрӯзаи меҳмони мо Макс, яъне Максон, ҳазор раҳмати калон ки омадӣ брат. Айда дур омадӣ, ба ҳазур омадӣ. Мо видео кардем ба ӯ сабабе ки як чанд савол ма доштам барои Макса. Мехостам ки ҳамира дар камера пешкаши подписчикои хидму акай Макс кунам. Акай Макс тайёрӣ? Ягон подписчикои хидму хита ягон чи чахчах ки ба кора сар кунем. Салом алейкум ҳама подписчикои Барори Кор, ҳама каса хубен созен, касе мешнуса ман Макс, касе немешнуса шиносен. Ништяк, ема зур. Хай Макс, як чанд саволе доштам, по-любому ма медонам ки шумо зид нестен. Ба ҳазур любой савол ака, любой чи мехоҳӣ пурсида миги, иншалло ҷавоб медиҳам. Ҳама 100% ягон проблема нест. Хай мерем нашод саволо бачако. Як биё нашод билетам гап занам чӣ хеле Макс барои билети батл? Не ки зур мешава барои як ман билети батла бигем барои чӣ ки барои батла жда дора. Ҳо бачако бисёритон призидани биден ки пресидеста биден ки билет чансма чӣ хеле айгиҷо бихарем. Билета ина билето тайёрай ҳама 100% билетаму вақти батл 8 октябр Лиговский проспект 113 мебиёин. ҳаймуҷа шумо метонед ки бихарем билетҳоро бидурӯен. Билетҳо бачако инам халиян, инамҷа навистагиян билетҳо 700 рублай. Oh my God! Wow! 700 рубл хиёл мекунем ки шумо мегӯед ки ози қимата не. 700 рубл шумо мехарем бародаро ин билета ниёз бестен. Ин билета шумо 700 рубл мехарен, дар миҷаш номератсия дорад. По-любому ҳамаи мо шумо ғарибем, либо Москва, любой город, либо Тоҷикистон, либо любой чи рафтанӣ бошен, айвакасаи мо билети Тоҷикистона мехарен. Ҳами, например, вақте ки билета хариден, иними номератсияро мегӯем 700 рубле ки шумо мехарем, билет тамошо медурем, батл ташне тамошо медурем, айми билет скидка мешавад. Ассалому алейкум бачако, духтарако, ҳама каса созен хубен. Кадоме ки дар Россия бекор гаштестай, велик дора ё ки мошин дора, инам номеро да занг бизанен. Ма ё ки Марио мебардора, қайтон чахчах мекуна, да парки Барори Кор подключатон мекуна, и мебуроен даставка кор кадан мегирен. Корш қин нестай, бо бонус мета, оликотон зурай. Ай бекор гардия хела хубай. Занг бизабарад. Ба фикрам ки ясна гуфту Макс. Короче, як чиро ма саволтон митумака тоқа билети Тоҷикистон харидагӣ мерафтагӣ ё ки дар нами Россия? Не, любой ҷо айми айвакасаи мо, например, ина ту батл омади тамошо, ту намери як ҷурае дигар мерава. Ҳамин номератсияро сурат мегирад дар WhatsApp-и айвакаса мепартояд, 700 рубл скидка мекунанд. Любой тамоми шаҳр. Беҳтарин. Мақсад ки агар билет 10700 рубл бошад, ҳамин номератсияро роӣ мекунӣ, мегӯӣ ма батл да будам 10700 рубл не 10000 да билет мегӯӣ. И плюсиш чӣ мешавад ки бо например ами батл ту медурӯи тамошо бесплатно. Просто батл тамошо по-любому ҳама мо як рӯз Тоҷикистон мерем, и шумо да дар кор мешавад ки 700 рубл арзон. Ак рекламаши гуфти ҳамун дигаро бояд ману мегуфтам реклама ая. Инем хали дамо гавамузан сари ма вайрон меша. Хичона эмине меге биё илтимос ма хоҳиш мекунам чиста ами инем например блогеро. Ака ҳо ами одамое ки бисёр мегӯянд ки ман номеро намегирам, реклама мешавад номеро намегирам. Ина ман номи акай ҳошима мегирам, акай режиссёра мегирам, акай фаха мегирам. Бачи хайч гап мадоро хи рекламаши ба худо. Ҳамин феълотуна бачако партоен мо тоҷикем бояд ҳама вақт ҳамдигаримонро дастгирӣ кунем. Инем любой тад мара мега ягон чи сообщество ки ягон чи ягон тад пул намегирам. Мегӯм гап нест биё ака ҳамин як сообщество буда мекунем мерава. Барои ҳаман хеле кор бо накунен, биё ҳама каса дастгирӣ кунем. Хай короче гап по-любому соҳиб шаёфт. Короче мерем нашод барномаи химон, нашод саволо.
максон як саволе ки хай шуморо максон мегӯям ама 100% максон якум савол барои чӣ шонемсира дар инстаграмот 4 сутка партуфтӣ хай салом додем ака хали ма дар ҳаёт як бачарам бошам дар зиндагӣ шумо як бача нестен десе акав додар аст дукас қати акав додар ҳама вақт ягон гапгирезӣ мешава ку хай замонам хеш дага замонам хе гапт мегиреза ягон чӣ мешава ки мақсад калон боши додарта ягон гӯша мекаши ягон чӣ ғамш метӣ номайда боши ҳеч дастат намеояд аки ма ки майда будам намешид ку акай шабоза бурам гӯша бикашим ё акай шабоза ягон гапш бигӯм қарм кард гирифтим я блокш кардам 2 рӯз истод бировардим шай блок хай занг дадӣ хай ҷанг карда гуфтам ака хай чӣ мегуфтам нашавад ягон гап бигӯм ай дасти ман хай кор омад ки блокш кардим хорошо ак чӯ публично кардӣ амира публично ба ин сабаб буд ки мара бисёри бад савол медоданд акай шабоз дар гиҷой акай шабоз дар гиҷой баъд ман акай шабоза менависам ам хай акина мегум сабабшам менависам ака салом ака менависам ответ намедиҳад дар эфирош медурам ответ метавад дар миличкаш менависам ответ намедиҳад 2 рӯз мезгара ба ответ метиҳад ин мардум мара мепурсад акай шабоз гиҷой акай шабоз гиҷой ҳамун ҷара ма запрос мондагӣ будам ҳамун 10 кас худма пурсида бошад 15 кас дига пурсидаги акай шабоз дар гиҷой ба гирифтам гуфтам ки як ҷавобтон метавам одами баақлам иш баса блокш кардам мақсад любой кас мефаҳмад ку мегӯяд ки о бес ки гапҳои қати шон гирехтагӣ аст ай шон ҳичи дарак надорад آخه بلوک کردم بعد دیگه هیچ کنه پرسید که اکای شعبوز دیگه جای سببش همه بود بلوک کردن اکای شعبوز کی чтобы бисёри бад айти мепресидам барои ҳамн сабаб твоя блок кардӣ ки чтобы айти напресидам публични кардани ман ҳами буд ки бисёри бад мепресиданам публични блокш кардам ки дига ҳеч ка напурса но сабаби блок кардан ҳатто акай шабоз камтарак яду гап да гапҳом гирехт короче қарм кардӣ чи дастам наомад гирифтам блокш кардам ба ватсап да навис ки чикор кардӣ гуфтам ака блок кардам бо подписатсия кардагӣ хай ҳазор ҳамати калон ки ответимона мохмон пурра фаҳмидем ба фикри мухлисои худам барори корам хичам фаҳмид дуюм савол чо репа бас кардӣ мақсад ака любой кас дар любой чӣ як завқ пайдо мекунад вақте мо чизе мехосташа бигирад дига завқш мебирад манам ба фикрам ки бисёрам набоша но ҳам чизе ки мехостам гирифтам то есть ки ту уже бигем ки чӣ мегӯянд хеле чеҳра дар мардум шинос шид ба ҳамин сабаб уже бас кардӣ ма ҳамин чизе мехостам реп гирифтамаш бас кардам хай бисёриҳо медонанд ки сабаби асосиш чия но дига намехоҳам ма сабаб шида буд худораҳматӣ ки мара пасар кунам бо ҳамун сабаб хостам ки ҳамун сабаб шава ки ман мира ҳабаб гардам хай фаҳмо ишам фаҳмидем ама ки саволи дига ки ҳами қати акай навик хеле бигем ки бисёр шитагӣ ман бисёр ҳами ҷоҳода медидам акаш мегӣ дар инстаграм дар эфир дар ягон ҷо бисёр фаҳмидагим акаш мегӣ този омадӣ пеши мариё ҳами хе ту просто пеши мариё омадӣ ки ягон минусои палибому вай одам қади бисёр бад хай ҷураӣ ки нерафт омад ин минусош палибому ҳаста бисёр минусоша медунӣ ту омадӣ ки минусои акаи навика да мариё бигӣ нигоҳ карда акай хеле мақсад ман қати акай маъруфам шиштагӣ хезагиам қати акай маъруф хеле ки шумо ая бигем ки не як город майла ая иним хеле давраем бигем да просто шон худут акай фред ози дар хизматай бобой ба мариё шумо бигем ки ҳаматон дар як группаем бигин як группаем акае ки наврӯз вай дар ин группа нестаед нигоҳ карка вақте ки ман қати акай шаҳбоз будам адел набудам рафтуомад қати акай наврӯз кам буд баъде ки акай шаҳбоза корош безеб шида ма бо акай меҳробшон қати рафтам қати акай меҳробшон бисёр рафтуомад доштам акай меҳроб қати акай наврӯз рафтуомад чисоз буд ман як бача ҳастам ака ки кадоми қати ма салом ба даст кард ба даст салом мекунам
ихе салом кард, ихе салом. Чӣ хеле қатим рафтор кунам, ҳам хеле рафтор мекунам. Акай Наврӯз ки ҳамунҷа меомад, қатим хушрӯ салом алейк мекард, хушрӯ гап мезад, манам ту акай мекардам. Ака буд, ана бра сар шуда. Эша мебирин? Не, кабуд шумо беста. Ҳамунҷа короче рафта омад соз акай баъд нашоте ки ягом сироша бигин хай батл мебуроям, батла тамошо мекунам, Акай Наврӯз чанд мебина ки мақсад чизоеро ки ман медонам, нашоти Акай Наврӯз, нашоти Марио, ман ишда бугум, иш ай ӯ хафа мешава, иша бугум, иш айш хафа мешава. Ба ҳамин хотир Акай Маъруф мара вақте омадам ҳамин қадар гуфт ки Максҷон гуфт ман аз ёд кардани ҳамин чиз камтарак барои ки корум бисёри бадай камтарак қиин шидагиай. Ҳамира просто ту нигоҳ ки ма нигоҳ ки ҷойра ки гум мекунам мара ягом чи луқма партои ки ма аз ёд кунам ма просто так ки ҳамин кора ма дар батли навик қатъи шнапс кардагиай текстои Акай Наврӯз дар дасти ман хабдагим дар даруни батл хондагим аҳози Акай Маъруфа ҳам хе просто мумкин батлш дан барам ҳамин текстоша дар дастам бихапам ки ҷойра ки гум мекунам падават кунам и ӯ маънеира надорад ки ма ки ҳамаи чизеро ки Акай Наврӯз медонам ҳамаро бихез Марио да бугум ки бихез аз идио бизана ки пага ба як ҷо да Акай Наврӯз бибинам мара баъд бига ки одамгариш неста ягом ҷо да бинам салом алейкум. Ҳозир агар ҳамин гапа ки Акай Маъруф гуфт биё текстои мара нигоҳ ки Акай Наврӯз мегуфт бо мерафтам Акай Наврӯз қатъи мегуфтам Акай ма хеле не ки ӯ душмани мо ҳай ма душмани ӯюм хеле не ҳама барои ма якай коми қатим хушрӯ салом кард хушрӯ салом мекунам коми қатим безеб гап зад безеб гап мезанам. То есть ки ҳама хемеша ба гуфтагиҳои худут ҳам Акай Маъруф қатъисозӣ ҳам Акай Наврӯз қатъи ҳама 100%. Ту медонӣ ки SMS дидам на аюш медонӣ ки ҳамин батли ҳамиҳо SMS галасаванӣ мешаванд. Дар ки голос наметӣ? Акай Маъруф да. Акай Маъруф данетӣ? Хеле мешавад да. Ами нигоҳ ки падару модар 4 та бача доранд. По-любому айбайни ӯ кенҷагӣ бо дигаая хеле падават намекунанд ки нигоҳ мекунанд ки ӯро бисёртар дӯст медоранд. И қакам боша бисёртар дӯст медоранд, бисёр нозошона мебардоранд. Ҳамирам ҳамин хел мешавад Акай Акаҷон. Иҷоша набурем хеле чорни белиш ки беста. Нигоҳ ки Ака мешава, Акаҷон мешава. Акай Наврӯз Акай, Акай Маъруф Акаҷон. Хит кардӣ? Мақсад ки ҳарч барои ман Акай бо и Ака камтарак сётаки Акай Маъруф қатъишон близки бадай вақте ки ман Акай Маъруф қатъи рафтомад доштам Акай Шаҳбоз қатъи рафтомад надоштам. аввал Акай Маъруф қатъи ман рафтомад кардагим ба Акай Шаҳбоз қатъи. Хай бачаҳако уже мо ответҳои худмона например бисёриша гирифтем рӯзи батл например агар батл галасаванӣ меша и одам сеавно Акай Маъруф да. голосиш да Акай Маъруф аст. Як гапи дигар ки батла тамошо мекунем охир. Ӯ батл да ки чӣ мекуна? Яки биро як Акай Маъруф ранги шашба яки нави гап я чиша бихона я голос я рам бихона я рам дига нахона баъд ма мехезам Акаҷон гуфта голосиш метам. Все равно мебинӣ ки батл чи хеле гария чи барава ҳамуда голос метиҳем. Бо мебинем ки чанд рубля бо сум агар қадри сума доран надоран бо ишам нигоҳ мекунем. Ши тамом короче во фаҳмидем. Просто так намешавад ки Ака. Шӯхӣ мекунам голоси ман Акай Маъруф дай. Чи хеле боша набоша? Чи хеле боша набоша. Айрӯи ҷурагит? Айрӯи Акаҷонӣ. Айрӯи Акаҷонӣ хорошо. Сабаби ё ки ранги бахши пеш гап дар ё ки ранги лонли мекунам. Як голос Акай Маъруф дар метум ягон сим карта дига меом ба комиш бер. Ман видео тамошо кардам хали гуфт ки ҳам иш хафа нашаванд ҳам иш гуфт ҳам хали гуфт як голос айрӯи Акай Маъруф дар метум як голос дига айрӯи батл кадоми зур куна ҳамуш да. Хорошо, сабаби ту чӣ буд ҳамин например ғарибӣ омадӣ? Ягон бор омадагӣ набудин? Ман ягон бор омадагӣ набудам Ака нияти омаданам надоштам ҳаминҷо вапше. Я Акай тикток да қатъи шинос шуда будем я вақт тикток гиринбид мекардам ки зур дастгирӣ мекард. Ба гуфт Макс ягон бор омадагӣ нестӣ биё як бор Россияро тамошо кунем. Ба гуфтам хайо ки Ака ман мерам ман хелоли неста ӯ буҷеди ки ман ки мақсад бизанам бурам гуфт иша фикр накӣ полни айшоти ман 100% биё 100% тамошо ки хӯрдан пурдан ҳама да айшоти ман бихӯ обратно бо билетит мегирем бизабра. Гуфтам хай хеле кини бачаони ман я бача ҳастам ки бинам ки ҳама одам серёзни қатъи гап мезанам. Туғри шуд короче билет мара як моҳ пешакӣ билет гирифта буданд ҳеҷ кара намегуфтам. Билет ма гирифтанд
паридим омадим қатиш гиде та ҳамуҷа я 20 чанд рӯз истодем қати ҳамакоуҷа 2-3 каси дигарам будам я 22 рӯз 23 рӯз истодум нияти ман буд ки яким да брада мегардам ки яки батл ҳаштум да маълум шуд ки ҳаштум да ҳай баъд маъруф гуфт ки ман хеле проблема гуфт корум бисёри бад ки аста уҷа азиёт карда наметавонам ҳамёра биё мара кам кам текстои мара нигоҳ карда ман азиёт кунам гуфтум тамом хай даҳам да Тоҷикистон мерам ҳам хе маслиҳат кардам ки на тақдири баъди мо аюс омадем билет Тоҷикистон Москва 18-20 ҳазор рубл буд ай 6-7 ҳазор буд на ман иҷо омадам ҳозир нафарод шида баъд омадем хай як рӯзи дигар таваккали давомиш чӣ мешавад худо худш медонам хай ки бас сабаби ино хай ки нафме баъд батл яки ягом хеле переворот шава нафме биганда ки да хай қати мо кор ки қати маъруф нафме биши кор ки гуфтум ки ака барои ҳозир ман хе омада дар офис просто так наштестам ҳам чизоеро ки акай маъруф кор кестам амра ёд гирифтестам чизеро ки ёд мегирам баъди ҳамун 10 рӯз 9 рӯз хеле хай маслиҳат кардем баъди ҳамун ҳам корое ки мекунам акай маъруф ёд бигирам барои чӣ не гуфтум ки баъди даҳум маълум мешавад баъди даҳум ки ман экзаменоро ки гузаштем иншоалло дальше даҳамиҷа барори кор гуфтам мегардем барори кор ба пеш гуфтам на самом деле ма ира вақте ки пеша ками барори кор буд қати ки кор мекардем қати чион дорам AMB қати кор мекардем ман фақат AMB гуфтам ки мехоҳам ками ҳама не бисёр блогеру ва реперора мефаҳмам ки қати худам бигирам кор аки хеле кор кунам да чӯби ҳам напмери репи хушона бухонан ҳам дами да территория қати ма кор кунан ба филм ки ҳами хеш дестай озина максам иншоалло қати мо кор мекунам марио астай AMB биёя палибо AMB ам да кор мегирем қати мо кор мекунам бо хай намедонам аки бо машон нешам чи машони дига мешавам ё короче шогирдои шони ду мешава шони ду мешавам барои ҳамин хай иншоалло хай ба орзумон қариб расидесем хиёл мекунем ки ҳамин кор на самом деле мешавам ана ки ман 2-3 бор видеота дидам историёта дидам дар историё гуфтеси кино мекунам гуфтеси дар Москва филм ки бояд кино мекардӣ чӯ накардӣ кино ғаму мегира видеои дар Тоҷикистон будам ака видеоро тамошо мекардам блогерои ами Россия дар тоҷикои хурмона дар ҷамъ видео мекардам кадоми блогер шудани биёя мо дастмон мераса ёрдамаш мекунем биёя мо истуси мекунем и гапа ест чо вообще гуфтагӣ нестам 100% блогерои ҳамин дарон гуфтагӣ ҳамвое ки мақсад гарениянд дар ҳамин ҷа баъд ман уҷа будам ҳамин чизоро медидам хай чизеро ки ба чашм намебинӣ ба гуфтанаш бовар накунӣ бояд вақте мара гуфтам билет мегирам ман дилам пур шуд гуфтам значит ман мерам уҷа да ира мара хурдан ма ба кала бигира ҷои хоб ма ба гардан бигира значит ман просто так метавонам ки ини одамое ки мегӯянд и одамо мара дастгирӣ кунанд ман ягон кино азоби ғариб сценария девонае бада яка любой ғарибача да маъқул мешавам хеле сценария кардам як где-то 4-5 оператор да бромад даже я оператор ки ами нуну намахир будам қачи да яҷо мешиштам тозир ответ додагӣ нест охилон смс ма ҳамаш қати бромадам ака ян амуд қатит гап мезананд ку ва амуд Тоҷикистони худам шукронаи аллоҳ хуб буд ки ма любой каса мегуфтам ака мара ами сёёмка кардан дар курай раҳпили мабте мегуфт туғрия иҷа ма даже гуфтам ки ма суми ҳаму оператрита суми ҳамаи мута метам дастходошу ҳамаша метам ака не ки хай ян амуди қатим гап задан ки дилхунук мешава як кор кун дилам ҳоли монда ҳамин ҷа ки ҳамвое ки видео мекунанд ки мо дастгирӣ мекунем кадом блогере ки видео мекунад ку касе блогер шудания биёма дастгирӣ мекунам дурӯғ мега ҳамуира дастгирӣ мекунад ки подписчикош бисёрай ҳамуира дастгирӣ мекунад ки подписчикош бисёрай тамом камерада бояд ман нигоҳ кунам ҳамвоеро дастгирӣ мекунанд ки ай му фоидата значит ай 100 000 подписчик боло ая ӯ метавона реклама қабул кунад ӯ метавона шуморо реклама кунад ҳамворо дастгирӣ мекунанд ӯ ба дастгирӣ дигар ниёз надоранд ӯро дастгирӣ ки ӯ ниёз дора ба дастгирӣ ту талант дорад ту дастгириш ку пага ӯ тура дастгирӣ кунад ҳама 100% ина иҷо омадем
این چیزا دام نیاد هست که کینو کردن دا اکه معروف قطعی ما مسئولیت کردیم که ان باطلش بزگران انشالله даже операторой шинос доштаем ҷа операторой шиносои хитонакан ҳамаш хамон оператор дорем мини тамма камеро оператори мо ина ҳака операторой ки семка кадакса ина ме ака қати иншаалло ҳамкорӣ мекунем ма ми қаталан дорум баъди репа бас карданам фақат актёрия даст меоя ки актёрӣ кунам ма иншаалло боварӣ дорум ки ягон кинои хубе мекунем ки мақсад غریبا وقتی کار میان به فرا بشینن تماشا کنن کامنتاری داخل قرات میکرده که پالمو قرات میکنه اگر تیلایی رم بشه قرات میکنه و اوش که به کارم بشینن تماشا کنن یا چی بخشونه بگیرن راحت کنن باید چی دیگه که خیلی ما هم جای رکلام چای دیگه کنم 10 رکلام که 10 رکلام نه 10 تا نه 7 تا که 7 بنویسین کامنتاری ده 7 رکلام که کاروچی آدمایی که ҳами актёрида завқ дорен вое ки просто мехоҳен актёри эма биём кинода бозӣ кунем ки уво не ҳамое ки натури завқ дорен ки шумо актёр шидан ранги ҳам блогеро ки биёен мо дастгиритон мекунем ки хеле не ҳамое ки мехоҳен ягон кинода бозӣ кунен ягон роликда бозӣ кунен ҳамон одаморо мо метавонем бигирем ба як шарде ки ҳам ай шумо мода фоида боша ҳам ай мо шумода фоида ҳам дигар фаҳмида дар шаҳри санкт петербург бошам бояд имина дар ҳами питер бошам баро ки хай дигар ҷо расход кардан калон худаш дар ин россия гарени расход чи калонай ҳами фоида айда тараф боша мақсада шуморам ай шумо мода фоида бошан ай мо шумода фоида бошан ҳам хеда мақсада ка ҳам аю тараф мода фоида боша мо ай мо уода фоида боша ҳам дигар фаҳмӣ шава биёя кинора кино пино ролик полик баро ки қатъи яке маъруф маслиҳат кардагем ман фаҳмидум ки ина ма мехоҳам ки актёр шам ба дар кинои ғарибӣ гуфтиам азоби ғариб бисёр проектҳо дорем просто якум мехоҳам ҳамин киноро кунам короче ина ман мехоҳам ки дар азоби ғариб дамо кино баромад кунам либо иштирок кунам ман талант дорум ман тра занг мезанам мегӯям ки ака ина ман метавонам ки дар ғарибӣ дар кинои ғарибӣ иштирок кунам некем меки ду тараф дастгирӣ боша то есть ман ягон суман бояд битем ки шумо пули оператора битен либо пули раҳа битен пули ягон чи ҳами хеда мақсад хед нашава ки мақсад тоҷикистон мебояд ман ягон каса намегуфтам ки биё ту мара ёрдам кун ман тра ёрдам кунам барои ки уҷа ман ай хидам ҳамин чизо ҳамаш бояд иҷа оператор расход раҳпа ҳамон одаме боша ки ман гуфтастам ки завқ дошта боша одами завқман лишна ман завқи доштам даже сум медодум ки мара дар ҳамин киноотон дар ҳамин роликотон бигирен мо дар хеле суми калон дар куни хаме ягон ки мақсад вай меоя ай ҷое ки меоя мо амро ай хидмо беғарзи оператор оператор ура раҳпилӣ натем худаш раҳпилӣ кина биёя ай ҷое ки меоя дар ҳамин дар питер боша биёя раҳпилӣ кина биёя мақсад меоя уҷа палбом то абета кор мекуна ура абед додан дар корай ку ё ки мақсад гишна роиш намекунӣ ку ҳамура мо акисаи хидмо натемжда мақсад як кас не мо 10 кас 15 кас дар як кино мешава ҳамаи мо агар ясми партоям 15 сум ширката кам 15 сум да мо метавонам 10 сум оператор аптам 5 сум дига абед пулёш рост меги со не идея соза насамдили ма хел нашава ки ман неҷа агар худо хоҳа омада ширкати шумо кор бидорам ина парки барори кор оли ка бигирам хонаро икунам да масад раҳпили вора операторро натам хайна бачако шумо возможно дорем ки агар бухоҳем ки дар кино иштирок кунем азоби ғарибида ина идея соз гуфт ки ирам фаҳмидан дар кор и одам дар иҷа ягон на кор мекуна на ҳеҷ чизи данимаме вақте ки дар иҷа ки кор куна пуле ки дар ҳамин барори кор нафни кор мекуна лучи зиндагии тоҷикистоншона бара аиҷа шумо ҳама каса як группа мешавед ҳамин киноро пеш мебаред ки медонам мумкин ҳамихе кино сериал шава шумо например кино сериал шава шумо хеле известна ранги ҳамин одамо известна мешин як чиз дигаро бугум ака бахшиш мақсад агар ютуб мара сум медод ма ягон та сум намегуфтам ҳамин расходое гуфтум ҳамин расходоро хидам мекардам не ки ҳамин ютубам сум намета рекламарам ҳозир дар ҳамин я давра шидагия ки рекламодател зангат мезана вақт медона ки ту нуждатса дорӣ ба ҳамин чиз ту маҷбури ҳаминро бигирӣ агар рекламае ки 1000 сум да ту мекардӣ ҳамун рекламаро 100 сумат мега ту маҷбури ҳамунро бигирӣ реклама кунӣ
дами соҳае медонам. бана охири вақто барои чи дига блогеро кадесиан рекламан ма вообще ай 10 видеом я видеом реклама дора ба ҳамин хотире ки мақсад ҳамо нарха замин да задагиам фаҳмиди ака реклама як чизе ҳастае ки та да плюсай бо минуси калон дора минуси калонш ҳамея ки просмотра мекиша ака реклама гандар просмотра мекиша медроя реклама дора фаҳмиди медроя ахқуратат мекунад тамошо ба ина ма рекламаҳои барори кора мезанам ба чӣ хеле мешавад 30 секунд айко ака срада мезгардна уже ҳамон медонад ки ҳамин чиз аст уже як вақт софсавдо буда ҳамин чиз софсавдо ҳамин мебуромад мезгаронданаш химияти ака уже аз ёд медонад ҳамин чиза ин чизо намекиша а чизе ки та ҳар рӯз як чизе нав реклама мекунӣ ку вақти ӯ реклама мебура интересне чӣ боша мера била реклама мега дамоша тамошо намекуна просмотр мебура хай бачако чахчахои девона кардем қати акай макс як саволи дигаам хеле чиста медемаш ба ҳамин савол борон тамом мешам ҳамин батл агар судя қатъ мешид ҳамин батли нави ку марио судя қатъ мешид ту чӣ мегуфтӣ ака ай сабабе ки ма бисёр батлоро ака тамошо кардагим судяҳо чизе ки судяҳо меган ҳамо мухлисо ба ҳамон чизо розӣ нестанд бисёрш қатъи марам розӣ нестим ака 50-50 як хелиш дар розӣм як хелиш дар розӣ нестам ана ки ҳози батле ки ҳози мегӯя ака мақсад ма ҳозир намедонам ку параи деволда кишидестам трах кеста ҳамҷо медонистам ҳозир ягон гапш мегуфтам хаб мекард лекин намедонам ку ҳола ҳам батлам шидагӣ неста ака ма просто так ҳозир намегӯм навик мезанам марио мезанам дида буди батли далелшоу кия дида буди басте не эмибира батли далелшоу эмибира дида буди ҳам судягӣ карда буданд судягӣ мегам чӣ хеле меган дидам не ки бовар кака батл тамошо накарда батла тамошо кардагим судиёш так ҷо буд судиё дар қафош буд қафои ҳамон судиё тамошо накардам да судиёро надидагим чӣ кардагиана не кам хе фаҳмидам ки о дидагим бахшиш голосошон мега ки барои ма ҳар душ зур ая не ки и зуртар карда ма ҳами кира ма медонем барои чи ҳами судягӣ намонд ва ин батла ба ӯ сабабе ки на самом деле агар на самом деле ба судягӣ мешид ма акай наврӯзам мегуфтам номи мара абсолютно нагирин абсолютно номи мара нагирин кира мегуфтам мариора мегуфтам ки номи мара абсолютно нагирин ки агар номи ма ба фикрам ки намедонам чӣ меган сензура меган сензура шидагар дар студиои хумон чи шидагар ман намедонам ма агар ки вай мешид мумкин агар бо барори кори ягонч мегуфтанд студио мегуфтанд ки барори кори ягон чӣ гуфти вай нак чи сензура мешавад барои ҳамо ба фикри ма мнение масозае ки ҳами галасавани ҳами одамо галасаване кунанд ки кадоми зур кард кадоми зур накард ба фикрам ягон кас дар ин против нестай хай ака чахчахҳои соз кардем бобои ҳазор раҳмати калон ки бори дигар раҳмат ака барои даъватон ягон сухан кардам ҳама 100% гуфтӣ хай бародаро ногуфта намемонем мир ваши мудому бахал вас в гостях let's go худо нигаҳбонтон ҳама каса